ҳукумати Толибон аз Тоҷикистон ва Туркманистон мехоҳад барқи бештар харидорӣ кунад. марҳилаи дуввуми овардани занону кӯдакони тоҷик аз Сурия оғоз шудааст. созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ эълони омодагӣ ба ҳалли баҳси марзии Тоҷикистону Қирғизистон кард. 10 медали тиллои тайквандочиёни тоҷик дар Тошканд. Толибон аз Тоҷикистон ва Туркманистон талош доранд барқи бештар харидорӣ кунанд, чун Узбекистон интиқоли барқ ба Афғонистонро то нисф кам кардааст. ширкати Брешнаи Афғонистон, ки ба интиқоли барқ аз хориҷ ба Афғонистон сару кор дорад, ба расонаҳо гуфтааст, ки Тошканд мушкили техникӣ дар дастгоҳҳои тавлиди барқро сабаби коҳиши содироти барқ ба Афғонистон гуфтааст. ҳамакнун барқе ки Афғонистон аз Узбекистон ворид мекард, аз 430 мегаватт ба 200 мегаватт коҳиш ёфтааст. масъулини ширкати Брешна гуфтанд, ки Узбекистон ваъда дода буд, ки то 3 рӯзи дигар ин мушкилро ҳал мекунад, аммо мушкил ҳамчунон идома дорад. ин ҳам дар ҳолест, ки Радиои Озодӣ бо нашри ин хабар навишт. ширкати барқи тоҷик рӯзи 23 ноябр аз гуфтугӯҳо дар бораи интиқоли бештари барқ ба Афғонистон ибрози беиттилоӣ карданд. як маълумоти дигар ин аст, ки ширкати Брешна ҳафтаи гузашта хабар дода буд, ки шабакаи барқрасонии Кобул бо барқи воридотӣ аз Тоҷикистон васл шудааст. васл шудани шабакаҳои барқрасонии Кобул бо барқи воридотии Тоҷикистон дар ҳоле аст, ки дар худи Тоҷикистон аз моҳи октябр ба ин тараф ба ҷуз марказҳои маъмурӣ интиқоли барқ маҳдуд аст. шабонарӯзӣ дар рӯстаҳои Тоҷикистон ҳамагӣ 5-8 соат барқ асту халос. марҳилаи дуюми баргардондани занону кӯдакони тоҷик аз паноҳгоҳи Алҳоли Сурия оғоз шуд. дар ин паноҳгоҳ беш аз 500 зану кӯдаки ҷангҷӯёни Доиш ҳастанд. Тоҷикистон моҳи июли имсол беш аз 140 зану кӯдакро аз он ҷо ба ватан баргардонда буд. тибқи маълумоти расонаишуда, гурӯҳи корӣ ба ин паноҳгоҳ рафта занону кӯдаконро барои овардан ба ватан номнавис карданд. гуфта мешавад, дар паноҳгоҳ бештар кӯдакон мондаанд, бархе модар надоранд ва дар тарбияи занони дигар ҳастанд. занони тоҷик дар гузашта гуфта буданд, ки хаймаҳои паноҳгоҳ дар зимистон сард мешавад ва онҳо бо кӯдакон азоб мекашанд. аз соли 2014 пас аз он ки гурӯҳи тундрави Доиш дар қисме аз қаламравҳои ишғолии Сурия ва Ироқ хилофати худро эълон кард, садҳо шаҳрванди Тоҷикистон ба ин минтақа рафтанд. мақомот гуфтанд, ҳудуди 2000 нафар ба ин созмони тундрав пайвастанд. аксар мардум боздошт ё куштаву бенишон шуданд, вале ҳамсару фарзандони онҳо дар паноҳгоҳҳои Сурия ҳастанд. созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ барои ба эътидол овардани вазъ дар сарҳади Тоҷикистон ва Қирғизистон мехоҳад ёрӣ кунад. Станислав Зас, дабири кулли созмон, дар ин бора имрӯз дар нишасти намояндагони СПАД дар Ереван ибрози назар кард. Зас гуфт, дар минтақаи Осиёи марказӣ барои ба эътидол овардани вазъ дар сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон аҳамияти вежа медиҳем. бовар дорем СПАД захираву таҷрибаи заруриро дорад, то ба 2 кишвари узв барои расидан ба ин ҳадаф ёрӣ кунад, ба шарте ки Тоҷикистону Қирғизистон инро зарур донанд. Тоҷикистону Қирғизистон беш аз 30 сол боз барои таъину нишонагузории бахше аз қаламрави худ баҳс доранд. аз тақрибан 1000 километр сарҳад зиёда аз 300 километри он номуайян боқӣ мондааст. ба хотири номуайянии хати марз, муноқишаҳои хунину маргбор байни сокинони рӯстаҳои назди марзии ду кишвар ба амал меоянд. дар мусобиқаи байналмилалӣ оид ба теквандо дар Тошканд, тими мунтахаби Тоҷикистон 23 медал ба даст овард, ки 10 тоаш тилло мебошад. дар мусобиқае ки аз 18 то 20 ноябр дар маҷмӯаи варзишии Юнусобод баргузор шуд, варзишгарони 6 кишвар Тоҷикистон, Узбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Русия ва Беларус иштирок карданд. хабаргузори Азия Плюс бо истинод аз гуфтаи сармураббии тими мунтахаби Тоҷикистон навиштааст, 20 нафар варзишгарони теквандо 10 медали тилло, 2 медали нуқра ва 11 медали биринҷӣ гирифтанд. бо ин ҳисоб дар умум ин 20 нафар ба Тоҷикистон 23 медал оварданд. маълум мешавад, иддаи аз онҳо дар вазнҳои гуногун қувваозмоӣ карда муваффақ шуданд.